салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. имрӯз дар бораи эл классико зиёдтар ҳарф мезанем. то дирӯз мухлисони Реал аз ҳисоби 4-0 қимо буданд. акнун ин рақам андаке дигар шуд. минбаъд 5-2 рақамҳои бад барои онҳо мешавад. 9-2 ин натиҷаи ду бозии охири ҳар дуи дастаҳо ба фоидаи Барселона аст. мухлисони Реал ғамгин нашавед. як эл классикои дигар дар пеш аст. он ҷо ба фикрам натиҷаи умумӣ 15-2 мешавад. лекин имшаб бозингарони Барса аз ҳад зиёд суст бозӣ карданд. фурсатҳои худро гол зада натавонистанд. агар мезадам боварӣ дорам 10 гол дар пешонии Анчелоти навишта шуда буд. дар барномаи пешина гуфта будам ки Барселона ин навбат ҳам Реалро шикаст медиҳад. лекин нагуфтам ки шармандавор шикаст медиҳад. Флорентино Перес шарм накарда ба Модрич гуфтааст ки мо ҳам бояд дар финал бой диҳем ку майлаш шумо ҳам одамед бой диҳед, аммо ба Барселона ва бо чунин ҳисоб не охир. акнун гӯшу майнаи мухлисони Реалро мехӯранд инҳо. бозии имшабаро дар маҷмӯъ ба як бозӣ монанд мекунем. дерби дараи алмосӣ миёни деҳаҳои Қибчоқ ва Боасурхон. фақат дар чунин бозиҳо 7-8 гол мешавад. чизи дигар ин ки дар Арабистон ҳаво гарм аст ва барои бозингарони Реал мушкил буд бозӣ кардан. аз тарафи майдони Барса андаке хунуктар буд. бо сабаби дигари бохти Реал дар он аст ки онҳо шаби гузашта рақобати Нурулло Алиевро дар UFC тамошо карда буданд, андаке хоболуд буданд. хулас сабабҳо зиёд аст ва акнун биёед ҷиддӣ таҳлил мекунем. чаро Реал бой доду Барселона ғалаба кард? рӯзи сиёҳи Реал ҳанӯз дар аввалҳои бозӣ оғоз шуда буд. ҳарчанд Мбаппе бо дуои кушоиши кор голи аввалини бозиро зад ва бо услуби Криштиану истиқбол гирифт, чун ин аввалин голи ӯ ба дарвозаи Барса буд ки ба қайд гирифта шуд. баъдан Левандовски як пасе ба Ламин Ямал дод ки Анчелоти бо ҳамон бузургиаш ҳайрон шуд. Ямал Ферлан Мендиро як су гузошт ва бо як зарбаи оҳиста ки паша озор наёфт, тӯбро ба дарвоза ворид намуд. маро аз ҳама бештар Эдуардо Камавинга ҳайрон кард. зарба задан ба пои Гави чӣ маъно дошт? нафаҳмидам. Хесус Хил Мансано ҳам ҳамин қадар кӯшиш кард ки пеналти надиҳад, нашуд. пеналти як су бояд Камавингаро 5 сол зиндон мекарданд. хулас пеналти шуд ва голи дуюми Барсаро Левандовски ба ҳадаф расонид. баъдан Рафина ки ҳамавақт дар эл классико қаҳрамони асосӣ аст, бо сар 2 маротиба кӯшиши зарба задан кард ва билохира бо ҳамин услуб голи сеюми каталониҳоро зад. майлаш ҳуҷумкорон, ақаллан Алехандро Балде гол намезад, ин қадар ҷои сухташ набуд. ӯ низ дар қисми аввал ҳимоятгарони дастаи шоҳонаро чапа карду голи чорумро ба самар расонид. бо ҳисоби 4-1 қисми аввали бозӣ хотима ёфту таи 50% мухлисони Реал ҳам хоб рафтанд, чун медонистанд аз ин гуна ҳисоб аз дасти Барселона фақат дар хоб наҷот ёфта мешавад. дар қисми дуюм мусаллам аст ки Анчелоти тамоми чизро дигар карда ба майдон мебаромад, аммо баъди 3 дақиқа голи панҷумро хӯрданд. дигар сафедпӯшҳо медонистанд ки даву тозашон маъно надорад. баъдии кор дар ин аст ки баъди 57 дақиқа каталониҳо 10 нафара бозӣ карданд ва шиори фирдавсии бузургворро бори дигар исбот карданд ки 200 марди ҷангӣ бе аз 100 000. Шенсли Килианро афтонида корти сурх гирифту рафт. аз зарбаи стандартӣ Родриго як бало карда тӯбро дохили дарвоза намуд, аммо дигар то охири бозӣ ҳисоб тағйир наёфт. ҳарчанд дақиқаҳои охири бозиро гаразмониҳо идора мекарданд, аммо ин идоракунии бефоида буд. Шенсли ҳамагӣ 3 маротиба бо пираҳани Барса ба майдон баромад ва аллакай дар 3 бозӣ соҳиби ҷоиза шуд. хулас мактаббачаҳои Барса устодони футболро бозии футбол ёд доданд. бо чунин ҳисоб аз нуқтаи назари тактикӣ мушкил аст бозиро таҳлил кардан. вақте як дастаи бузург дастаи дигари бузургро бо чунин ҳисоб мезанад, пас ба сармураббӣ саволҳои зиёд мешавад. аввал ин ки чаро Раул Асенсио не, балки Васкес ва Чуамени бояд дар ҳимоя бозӣ кунанд. Карло Анчелоти воқеан дар нисбати ҳамон бача якравӣ мекунад. чанд маротибае ки Асенсио ба майдон омада буд, қариб ки бидуни иштибоҳ аз майдон баромад. дуюм ин ки дар 2 моҳи охир тамоми дастаҳои Испания аз хатти дифои сусти Барселона истифода бурда тавонистанд, аммо Реал Мадриди воима наметавонад. сеюм ин ки вақте дар қисми аввал ҳисоб 4-1 аст ва ту медонӣ ки дар дифоъ 2 бозингари нодаркору дар хатти ҳамла низ мушкилиҳо бар ало маълум аст. чаро ягон тактикаи нав ё тағйирот нашуд? аз ҳама ҷои заифи дастаи Реал дар бозии мазкур ин Карло Анчелоти буд. ин бозии тактикӣ буд ки Ҳанси Флик воқеан аз Карло дида беҳтар буд.
акнун бубинед ки ин бозӣ дар таърих чӣ гуна боқӣ мемонад. ин 15-умин суперҷоми Барселона аст ки бо ин нишондод онҳо аз Реал 2 зина боло мераванд. дастаи шоҳона аз чунин ҷом 13 то дорад. Ҳанси Флик дар Барселона аввалин ҷоизаи чемпионии худро ба даст овард ва он ҳам муқобили Реал Мадрид аст. Барселона дар таърих бори дуюм аст ки дар Эл Класико паяҳам дар 2 бозӣ аз 4 гол зиёд мезанад. ин нанги таърихро ба куҷо мебаред? ягона чизе ки Реал Мадрид дар муқобили Барса дорад, ин ба фосилаи 6 имтиёз боло истодан дар Ла Лига аст. хулас ин бозӣ на танҳо дар дохили майдон, балки берун аз он низ шоусаҳнаҳои ҷолибе дошт. аввал ин ки дар лентаи шабакаҳои иҷтимоӣ баъди ғолибият рақси падари Ламин Ямал машҳур гардид. падари хушбахт аз ғолибияти Барселона мерақсиду дар ҷои шаҳр мухлисони Реал ба ӯ ҳамла мекарданд. Ламин Ямали ҷавон дар синни 17-солагӣ аллакай бо пираҳани Барселона дуюмин ҷоизаи чемпиониро ба даст меорад. мавсими гузашта ӯ бо Барселона дар чемпионати Испания ғолиб омада буд ва акнун ҷоми суперҷомро болои сар мебардорад. ӯ ҳамчунин бо мунтахаби Испания дар Евро ғолиб омад ки ҷамъу феълан мактабача 3 ҷоизаи чемпионӣ дорад. дар ҷои дигар дар як нишаст Жерар Пике ва Икер Касилиас, ду бозингари дастони Барсаву Реал якдигарро масхара мекарданд. Жерар Пике бо ҳамон ишораи машҳури худ ки ангуштони худро шумораи 5 карда буд, такрор намуду ба назди Касилиас омада як нав ҳарифи собиқи худро масхара намуд. дар ин ҷо бошад мухлисони Реал ҷониби ҳарду ҳамла намуданд. далели дигар, Левандовски, Рафиня ва Ламин Ямал ҳар се бо задани гол даст ёфтанд ва мухлисон ба онҳо унвони сегонаи нави Барселонаро ҷоиз донистанд. онҳо мегӯянд ҳар се ин футболбозон баъди Месси, Неймар ва Суарес сегонаи нави дастаи каталонӣ мебошанд. хулас бо тамоми оморҳо Барселона шаби гузашта Реалро пора пора кард. шумо мухлисони Реал ифтихор накунед ки 15 маротиба Лигаи чемпионҳо доред. аз ҳама муҳим, ҳоли ҳозир пеши мухлисони Барса забонатон кӯтаҳ аст. боз ҳам ғамгин нашавед. шумо оҳиста оҳиста пеш меравед. дар бозии гузашта ягон гол назада будед. ана дар ин бозӣ аллакай 2 гол шуд. ҳамдардии моро акай Хуршед қабул фармоед. ба мавзӯи дигар меравем. муҳимтарин рӯйдоде ки дар фазои варзиши тоҷик ҳафтаи гузашта ба миён омад, ин дуюмин рақобати уқоби тоҷик дар қафаси UFC буд. равзгари тоҷик Нурулло Алиев пас аз осебе ки дошт дубора қавӣ шуда баргашт ва пирӯзиро соҳиб гардид. дар шаҳри Лас-Вегаси амрико дар мусобиқаи UFC Fight Night 249 варзишгари мо бо Ҷо Солецкии амрикоӣ нерӯ санҷид. мубориза барои 3 раунд аз 5 дақиқа пешбинӣ шуда буд ва то охири дума ёфт. дар 3 раунди мубориза размикори тоҷик хубтар ва фаъолтар ба назар мерасид. комилан мантиқист ки ӯ бо қарори якдилонаи доварон дар идома пирӯз гардид. ҳамин тариқ Алиев рекорди худро дар муҳорибаи омехта 10-0 кард ва дуюмин ғолибиятро дар ташкилоти размии бонуфузи UFC ба даст овард. ин нахустин задухурди Нурулло аз моҳи феврали соли 2023 буд. Салецкий дар муддати кӯтоҳ вориди набард шуд ва ин сеюмин бохти пайдарпайи ӯ аст. ёдовар мешавем ки равзкори маъруфи кишвар Нурулло Алиев аввалин рақобати худро дар бонуфузтарин ташкилоти ҷаҳонӣ яъне UFC бо ғалаба оғоз намуда буд. Нурулло 26 феврали соли 2023 дар штати Невада, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бар муқобили ҳарифи худ Рафаэл Алвес аз Бразилия қувваузмоӣ намуда бо қарори якдилонаи доварон ғалаба карда буд. дар миён бо сабаби осаби пой Нурулло бо равзгари дигар Матеуш Ребецкий рақобат карда натавонист. Диего Симеоне ки ӯро дар қисмати дигари шаҳри Мадрид падари Мадрид ном мебаранд, дар ниҳоят боз як рекорди дигар дар арсаи футболи испанӣ гузошт. дастаи Атлетико Мадрид дар бозии даври 19-уми Ла Лига Испания бар Осасуна бо ҳисоби 1-0 ғолиб омад ва аз рӯи шумораи ғалабаҳои пайҳам рекорди нави бошгоҳӣ гузошт. дар ин бора Опта Спорт хабар медиҳад. шогирдони Диего Симеоне дар ҳамаи мусобиқаҳо 14 маротиба пирӯзии пайҳам ба даст оварданд. дар ин муддат матрасчиён дар чемпионати Испания 8 ғалабаи пайҳам ба даст оварда, инчунин бо 3 ғалаба дар вохӯрии ҷоми Испания ва 3 вохӯрӣ дар марҳилаи гурӯҳии умумии Лигаи чемпионҳо муваффақияти худро мустаҳкам намуданд. қаблан тӯлонитарин силсила пирӯзиҳои Атлетико ки аз 13 бозӣ иборат буд, аз моҳи август то октябри соли 2012 давом ёфт. дар он вақт дастаро аллакай мураббии аргентинӣ Симеоне раҳбарӣ мекард. ёдовар мешавем ки Атлетико бо 44 имтиёз аз 19 бозӣ дар мақоми аввали ҷадвали Ла Лига қарор дорад. ақаллан як дастаи Мадрид камкам рекорд занад, боз мадридиҳо андак оромтар мешаванд. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.